ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам, шумо дар барномаи тафсир ҳастед ва дар ин навбат мо моддаи 84-уми кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистонро ки дар бораи доғи судӣ гап мезанад ва шумо тафсир хоҳем кард. пеш аз оғози барнома, чун ҳар вақта мехостам аз шумо хоҳиш кунам ки дар барномаи мо лайк монед, агар писанд ояд ба шумо, онро ба дӯстонатон, ба наздиконатон барои шинос шудан бо ҳуқуқ ва уҳдадориҳои худ равон кунед. ин ҳам фоида ба шумо дорад, савияи дониши ҳуқуқии шумо баланд мешавад ва ҳамчунин барои рушди канали мо ва ҳавасманд гардондани командаи кории мо ёрӣ хоҳад расонд. инак шурӯъ мекунем. моддаи 84-уми кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи доғи судӣ гап мезанад. доғи судӣ чист? доғи судӣ ин як ҳолати ҳуқуқии шахсе мебошад ки баъд аз адо кардани ҷазои ҷиноятӣ ё ин ки ягон ҳолатҳои ягон ҷазои дигаре ки новобаста аз маҳрум кардан аз озодӣ мебошад ба ӯ бор карда мешавад ва тибқи қонунгузорӣ чунин ашхос дар муддатҳои муайян аз ҳуқуқ ва озодиҳои онҳо вобаста ба интихоби касб, вобаста ба машғул шудан ба ягон амал, ба ягон кор ё ин ки кирдор онҳо маҳдуд карда мешаванд. ва ҳамчунин доғи судӣ барои ба қайд гирифтан ҷинояткорони собиқро ё ин ки агар дар оянда чунин ашхос боз ягон ҷиноят ё ин ки амали ғайриқонунӣ содир кунад, чӣ гуна нисбати ӯ татбиқ кардани қонунгузорӣ муайян карда мешавад. яъне одаме ки аллакай як бор доғи судӣ дорад, доғи судиаш нобуд нашудааст, барҳам нахӯрдааст, мумкин аст ки дар ҳолати як бори дигар содир кардани ҷиноят нисбати ӯ чунин чораҳои ба монанди шартан пеш аз муҳлат озод кардан аз ҷавобгарии ҷиноятӣ, татбиқи чораи пешгирӣ дар намуди замонат, дар намуди набаромадан аз манзили истиқоматӣ ва дигар чораҳои пешгирие ки вобастагӣ ба ҳабс надоранд татбиқ карда намешавад, чунки дар муддати муайяне ки қонун оварда шудааст, ин ашхос дидаву дониста боз як ҷинояти дигар содир кардааст. дар ин ҷо саволҳои бисёре оид ба доғи судӣ вобаста ба он меоянд ки доғи судӣ чӣ гуна барҳам дода мешавад. доғи судӣ якумаш ки бо ду роҳ барҳам дода мешавад. якум ба таври автоматикӣ, яъне ки бе навиштани ягон аризаву муроҷиат ба ягон мақомот дар муддати муайян кардаи қонун. ва дуюм дар ҳолате ки агар рафтор кирдори маҳкумшудаи собиқ мусбӣ бошад, он шахс метавонад ки ҳангоме ки нисфи муҳлати доғи судӣ муқаррар гардида агар гузашта бошад, метавонад ба ҳамон мақомоте ки рафтору кирдори ӯро назорат мекунад муроҷиати хатӣ кунад ва ба тариқи судӣ мумкин аст ки доғи судии ин шахс бардошта шавад ва ӯро мисол боз метавонанд барқарор кунанд дар ягон вазифаи хизмати давлатӣ, ба мисоли прокурору, судяву, муфаттишу дигару дигар, ё ин ки иҷозати гирифтан, гаштан, истифода бурдани силоҳ, мисолам гирем силоҳи шикорӣ, ё ин ки машғул шудан ба ягон амалро диҳанд. ҳамчунин доғи судӣ мумкин аст ки дар асоси қабул намудани қонуни афв ё ин ки бахшиши ҷазо аз тарафи президент қабул карда шавад. албатта ки агар дар ин бахшиши ҷазо ё ин ки дар ҳамин қонуни афв махсус қайд карда шуда бошад ки доғи судии шахсони алоҳида ё ин ки категорияи ҳамин собиқ ҷинояткорон бардошта шавад. агар чунин қайд карда бошад, доғи судӣ ба таври автоматикӣ бардошта мешавад. дар кадом муҳлатҳо доғи судӣ бардошта мешавад? ин вобаста ба категорияҳои ҷиноят аст. чӣ хеле ки мо пештар гуфта гузаштем, 4 категорияи ҷиноят аст ва вобаста ба ҳамин 4 категорияи ҷиноят муҳлатҳои барҳамхӯрии доғи судӣ ҳаст. бинед,
агар нисбати маҳкумшудае ки ба ӯ шартан татбиқ накардани ҷазо таъин карда шуда бошад, доғи судии ӯ баъди тамом шудани ҳамин ҷазо якбора муҳлати санҷишаш аз байн меравад, ӯ доғи судӣ ҳисоб мешавад. агар шахсе ки барои содир кардани ҷиноятҳои на чандон вазнин ё ин ки ҷиноятҳои дараҷаи миёна маҳкум шудааст, навобаста аз оне ки ӯро ба маҳрум кардан аз озодӣ, маҳдуд кардан аз озодӣ, ҷарима ё ин ки дигар намуди ҷазо таъин кардан, барои ин шахс бояд ҳатман ки 3 сол пас аз иҷрои ҳукм гузаштан доғи судияш ба таври автоматикӣ аз байн меравад. барои нисбати шахсоне ки барои ҷиноятҳои вазбин ба маҳрум сохтан аз озодии мисол маҳрум шуданд, чунин муҳлат 5 сол аст ва барои категорияи шахсоне ки барои ҷиноятҳои махсусан вазнин ба маҳрум сохтан аз озодӣ маҳрум шуданд, ба гузаштани 8 сол пас аз адои пурраи ҷазо муддати доғи судӣ муайян карда шудааст. чӣ хеле ки гуфтем, агар шахс дар ҳамин муддатҳои муайян карда шуда ҷиноят содир накунад, рафтори ғайриқонунӣ накунад, доғи судии ӯ ба фаъолияти ӯ ягон тағйир намерасонад, таъсир намерасонад ва ӯ метавонад ки бо навиштани ариза баъд аз гузаштани нисфи ҳамин муҳлат ба мақомоти назоратӣ муроҷиат кунад, то ин ки доғи судии ӯ барҳам дода шавад. ин буд дӯстон тафсири моддаи 84 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи доғи судӣ. агар савол, илова, тағйирот ё ин ки ягон пешниҳод дошта бошед, дар зери ҳамин навор метавонед ба мо посухҳои худро фиристонед ё ин ки метавонед ба суроғаи мо дар воситаҳои ахбори омма дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба мо нависед. ташаккури зиёд дӯстони гиромӣ барои иштирокатон дар барномаи мо. то боздид.